тоҷикам, o'zbekam mahon. Xomayi gumrohiyat bar man maron. Millati farxundayam zasron nishon. Bo siyosatboziyat nestam madon. Agar hamin kora peshаш nagiri, na oqibatash naz namishud. Chunki in hamish millat badbini, millat neskunima mebiyorad. Har yak millat boyad millati digara adabiyotasha, san'atasha, mehnatasha qadr kunad. Chunki Gulzorba har xil gul meroyad. Har kadomash ham qadrash hast. Millat ham hamin chunin. Millat ijod mekardagi chiz ham misli gul va ya ehtiyot kardan lozim ast. Agar ehtiyot nakuned sari barvaqt va xur zo'r meshud. Maktaba nes kardan, in zabona nes kardan me ovarda ast. In yakum dushmani. As in do'sti namebrod. Man mekhostam ki мардуми тоҷики Бухоро ақл кати бедор шаванд, фаҳм кати бедор шаванд, қадр кати бедор шаванд, мактабҳои тоҷикия гашта барқарор кунанд. Охири асри 19, аввали асри 20 будаги шоирҳои ҳамеша рӯйхат багирифтанд. 2000 шоири гузаштаги Бухоро ба. Ин нишонаи онро дорад ки халқи Бухоро ҳақиқӣ забони модари тоҷикӣ буд. Мактаб нест, университет ба группаи тоҷикия ташкил мекунанд. Вай гиҷо дарс метиҳад, мактаб набошад. Барои намоиш, барои ҳамин якум худи халқа бедор кардандар. Мардуми тоҷики Бухоро мисли мардуми тоҷики Самарқанд муттаҳид, дӯст, ба ғайрат буданаш дар кор. ҳатто гап задан наемонад. Аз тоҷикҳо мегурезанд, гӯё ягон хавф ҳис мекунанд. ҳаминаш ба шукр ки халқи тоҷикӣ мо забонаша гум намекунад. Забони хонагӣ бошадам, забонаша гум намекунад. Забони мо аз забони хонагӣ кардан. Нафаҳмедем? Ин даҳшат. Миллат шоираш када зинда. Шоир ҳаст, миллат ҳаст. Шоир нест, миллат нест.